ما یه روز پیش زنگ زدیم دو دخترها چی به نرفتن شما خوبتر شید و ایتره در قطار دشمناش انداخته لیریکم دو دخترام هم خیلی وای دورین بانگی خطر بوری زده استن که باتل در پیش صدبرگ دومی وطن دگذشتگی ای ای بای تر سوختات گرفته که باتل گذشت اکو باتل 6 به 1 شون چخالی میشه و 6 به 1 شم کتی دو اپراتوری توقی تیوی میزگرونه و در کار شو با در آفیسی توقی تیوی میزگرونه احتیاط کنین. اگر میخواین در شاتتون 30 سومان کار کنین در سلکه زیر ویدیو بودن میدونیم رجیستراسیون میکنیم ضبط اکران نکرده در همین رقم ها روان میکنیم. اگه خودت باور داری بهترین شانس را برای تو پریمش میتیه. سلام علیکم تماشاچیان محترم подписчикои канали мо ва ҳамаи одамое ки навори мазкура нигоҳ доранд навори мазкур ози да ковер нависондем ответ да доди худо ва лерик ва дигар блогерое ки оли оиди ҳами тема бо видео каданиянд мо касатилна як ду гапое ки мисол ҳамин ду нафар гуфтен доди худо бародар ва лерик додар ҳамин гапое ки шумо гуфтен барои ҳамин яду сухантон хато буд ба ҳамин хотир и ягон вай нест вражда ҷанг мегӯен чӣ мегӯен ухали нест оиди батли навик ва ҷонон изначально батли навик ҷонон мехостанд ки батл кунанд шоу кунанд исусе ва чӣ хеле ҳама медонад сабаби беморӣ ва бӯи хитоӣ скоплени одамо вай шида буд маҳдуд шида буд ва ҳамхали қонуно ҳастай ҳамаира ба ҳазур медонанд и якум сабабаш ай вақте ки ҳами маслиҳатҳои батли ҷонону навик шида буд ба як хулосае омада будем ки ана батли навик ҷонон чиста барои блогеро шава яъне танҳо блогеро биёянд одамое ки дар ҳамин сфера ҳастанд ҳамхали ва навикам кати ҷононам ҳамин кора каданӣ буданд мақсад блогеро реперо касе завқ дора мисол ҳамин чизда даъватшон каданӣ буданд ва ҳамаи ҳаваё бояд меомадану батл мекарданд. якум ба навори кадагӣ доди худо ответима ки доди худо худаш медонад мо як рӯз пеш занг задем доди худора оиди як батли дигар ва доди худо моро як рӯз пеш ай батли ҷонону навик таъқид кард ва хотиррасон кард ки гузарониндани батл ҳозир камтар проблема шидагиай эҳтиёт кунен ягон проблема яке нашава ва навик ба хулосае омад ки батла вообще беодам мекунанд яъне ҳамун яду кас сёмкаш мекунад ва ё батл мекунанд ва чӣ хеле ки ай трейлер шумо диден батл ба кирои одамравӣ набуд яъне ба кирои одамравӣ набуд ба чӣ маъно яъне ҳамун шуморам даъваттон накарданд агар ягон тат хафа шида бошен ё ки сахттон расида боша чӣ гуфтанем ма ина шахсан ман рӯзи дроз дар ҳамин офисам мисол маслиҳатҳошон дар ҳамин офис шид ман худам даже нарафтам хайр нарафтани ман бо яду сабаби дигаам дора яке сабаби дигараш ки ман худам даже нарафтам дар ҳамун батл якумаш дуюм сабабаш бо ҳамун чиз ки мисол мо доди худора гӯш кардем ки ташкил кардани батл камтар мумкин проблема шава ва ай ҳамин сабаб ҷамъомад накардем не яъне навик накард кати ҷонон гуфтам тамом мерем як камерачӣ ҳамун як ду камерачӣ баранда ва як ду нафари ҳамун наздикҳои худшон батла гузаронданд ва ба фикри шахсии ма чӣ хеле нагзаронданд ҳозираш дар трейлериш биромад ва дуюм тарафаш ки вақте ки ҳамин батл бирояд тамом аз ҷиҳати гапои лери ки навик дар пеши мухлисош дар гапаш истод тамом батл мебирояд ва ҷононам агар ягон чи мухлисош дар ваъда карда бошад батл мебирояд чӣ ба нарафтани шумо хубтар шид барое ки бо мегӯм батл уха грандиозӣ нагзашт чизе ки ваъда дода буданд мардум да мисол бояд мегзашт нашид барое ки ҷонон тайёр набуд ва ай ҷонон ягон чизи ягон ҷои хафашавиам нест вай на реперай на батлерай на ҳичи ӯ просто тупа сумша гирифт тупа хайпша гирифт агар нагирифт ҳоли намедонам иша ҳоли мебинем хотя вобаста ба просмотри трейлер гирифтагиай
рафт ранге ки 50% реперои да ки ма ҳамчун даҳам батло судя будам баранда будам 50% батлеро реперое ки дар батл иштирок мекунанд бо стаж доранд бо гуфти хидмон ин ваян айрӯи телефон баромад мекунанд ҷавоб дар гапи лерики и ягон ҷои ваиш нест ӯ кори ӯ проблемаи ваяй зиқ нашав диюм проблема лерикам доди худоам хали вай дорен бонги хатар бори задастен ки батл дар пеши Садбарг доми ватан да гузаштагиай бачаҳо хали кипиш накунен батл дар дарни хона намезгара и айбай хали фикр кардан ё ки як чиза конкретна намедонӣ даставерна намедонӣ нагӯед ами гапа барое ки ман мерам да казатон мекунам батл дар ҷо гузаштагиай дар кор боша батл дар офис ё ки хонае ки мо мешинем дар иҷа гузаштагӣ нест успокойтесь ҳеҷ ка ягон сум кор накардай бачаҳои тоқи тв аиҷа ягон сум кор накардан ё ки ма ё ки ягон тамошобине ки дар иҷа буд нисбатаи шумо ягон ҳаловату ягон вазъияташ дигартар нест успокойтесь всё батл гузашт расход кард навик фоида бина агар мебина навик ва ҷонон тамом чӣ дар кори намухали батл дар тоқи тв гузашт мухлисо ина диден ина хали уна хали хуб ҷавоб дар шумо ки батл дар тоқи тв нагузашта офиси тоқи тв мегӯен ку хали офиси тоқи тв ма да бачаҳои кати бачаҳои тоқи тв алишер парвиз манчо ҳамкорӣ дорем гуфтанием ки идоф пеша гуфтан офиси тоқи тв 50-50 ва вақте ки шумо ихали гуфта гав мезанен чӣ ба ма атидусам мадам дахл дора ози доди худо худаш дар видеош мега ки эҳтиёт кунен проблема мешава вай кунен бо мега ки дар доми ватан пеши Садбарг 17 этаж дуюм падест биёен да казат мекунем ки дар иҷа гузаштагӣ нест агар ягон тата ягон вай шида боша зиқ шида бошен оиди ки ами батл бе шумо гузашта дар ҷавоби саволҳои лерик аки ман намедонам лерик додар ту кати навик чӣ вай дорӣ чӣ меган проблема дорӣ чӣ стичка дорӣ я намуд асабӣ шидагӣ я намуд призифи подписчикора дорӣ ки ина диден ина статусиш монен ина халиш кунен уна халиш кунен ма пушти навика нагирифтесам агар нави гуфта боша ки дар инстаграмаш гуфтае ки душмано хирсан шавен ки батли мо нагузашт ту мегӣ вай тра дар қатори душманошан андохтай ки ту душманаш нестӣ ва ай сабабе ки биромадай ту я намуд дар видео хута нишон дости ки тура сухтат гирифтае ки батл гузашт ма гарантия метем ки шумо инам хали настард истодагӣ будем ки ҳами батл назгараву ба натури ба гапи нави гуфти нави душмано хирсан шавен ки ина мо гуфта будем ки намешава не ки ай сабабе ки шумо трейлера диден я намуд дар видео навор кардастен ки сухтатон гирифтагиай бача ай бай ма ҳозир мегӯм ма пушти ура нагирифтесам тра танқид нагирифт просто ту видео да ҳама хеле меги кагута ту душмани навик нестӣ не ки ту я намуд падава дорӣ ки тура ганда сухта кардагиай ки батл гузаштагиай ё бету гузаштагиай ва аку батли 6 ба 1 шон чӣ хали мешава аку батли 6 ба 1 нама чӣ тари мешава батли 6 ба 1 ай гапое ки мисол ай маслиҳатое ки шидагиай навик бояд дар 6 нафар гонорартия ва ӯ 6 нафар биёянд против навик батл кунанд яъне организатор навикай ва ҳар чӣ хеле ки қонуне мехоҳад бимона мисол трам агар боши ё ки марам бошем танҳо я барномаҳое дорем ки мисол ман намедонам чанд сум гонорар метиҳем дар барнома қоидаҳои худтона дорен саволҳои худтона дорен меҳмон чӣ хел бишина ӯ мардак расход мекуна ва бихоҳа 6 ба 1 шам кати ду оператори тоқи тв мезгарона ва дар кор шава бо дар офиси тоқи тв мезгарона агар дар кор боша ва агар ҳамин чиз проблема боша хулас мегем ки ине ӯ хали кард на ӯ хали кард бачаҳо биё басай ҳамин чизо дар кор нест гузашт нагузашт хай ягон чизи дига кунен ягон хайпи хитона биёвен ман накардани будем оиди инами тема дама барнома кардани набудем вале дар видеотон ҳама хеле падават кардагиен ки типа дар квартира гузаронидани батл проблемаҳай
вале ҳама хеле падават кардем ки квартира да ана муҷаҳай. Квартира дар доми ватан 17 этаж, дуюм падез. Охирон квартира 84 квадрата. Биёин. Ма доказат мекунам ки дар иҷа гузаштагӣ нест. Ва ма ҳамчун 50% ҳақ доштагӣ дар офис ма намондам ки дар иҷа батл кунам. Мо ухали тупой нестем ки дар квартира батл кунем. Бача иҷа ҷои хоравӣ ай. Иҷа ҷои як дамгирӣ ай. Як бади наворо омада иҷа ҷои дамгирӣ ай. Иҷа офис нест. Иҷа дом одиха. Дом одиха. Ина Мирзо гуфт. Иҷа да Мирзо ҳам ҳастай. ва уна гуфтен ку вай нинав ай Мирзо вай набуд вай реклама я канал буд вай набуд хушрӯ нигоҳ кунен пеша як чиза падават кардан дар репҳафтаҳо дар дигар дар каналотон ҳамаи блогеро пеша як чиза падават кардан аввал ҳамун чиза изучат кунен ки ҳамун чиз правилна информатсия падават кардест. ва тамошобини муҳтарам подписчикои каналои ҳама камтар нигоҳ кунен шумо чӣ нигоҳ кардестин. Хайр, то барномаҳои оянда.